ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Модарони гиромӣ, имрӯз барои шумо ман тарзи тайёр кардани шир ва шакарро барои табобати сулфа нишон медиҳам. Дар саршавии тирамоҳ бисёр кӯдакон сулфа мешаванд. Кӯдакони ман ҳам инчунин шапкана мепӯшанд, оби хунук мехӯранд. Ҳаво гоҳ гарм мешавад, гоҳ хунук мешавад. Хусусан моҳи сентябр, октябр ана ҳамин гуна мешавад. Барои ин ман 3-4 қошуқ шакара мегирам, дар анами хел сковородка метаспонам. Барои 1 стакан шир 1 қошуқ шакар. Инҷо ман барои 1 литр шир шакар илова кардам. Ана ҳамин хел шакар об мешавад ва вақте ки об шуд, ранги коричневе гирифт, шира мерезем, газа хомӯш мекунем ва вақте ки шакар об мешавад, метавонед ба гӯдак диҳед. инҷо бошад духтаро, ман барои хлеб хамир шӯридагӣ будам. Хлебро бошад настинка пухт ва хлеби пухтагиашро ана ҳамин гуна барои шумо навор кардем. инҷо бошад духтарони азиз, шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ ба командаи худам даъват менамоям. плюси якум, дар ширкати Атомӣ балҳои шахсиятон намесӯзад. дуюмин бошад, шумо дар 6 моҳ 1 маротиба харидорӣ мекунед ва сеюм, маҳсулоти бо сифатро ба даст меоред. агар барои шумо ягон маҳсулот аз ин ширкат лозим бошад ё ки барои ҳамкорӣ, ба рақамҳои рӯи экран нависед. барои самбуса гирдак шуданаш ва ҳам барои тунук карданаш осон шудан ва ҳам барои слоён шуданаш аз крахмал истифода мебарам. крахмал хоҳ картофелне бошад, картошкагӣ крахмалӣ, хоҳ кукурузне бошад, чӣ хелаш бошад мешавад. барои тунук кардан чӣ хеле ки гуфтам крахмал истифода мебарам. ҳозир настиовар тамом шуда буд крахмаламо. то оварданашам ҳам орткати тайёр кардам, тунук кардам, яъне ина бинед, ин беҳад аҷоиб мебиёд. Настя, давай в пакетик собирай, всё, складывай и уберем. барои хамири самбуса духтаро ман 2 қошуқ майонез илова мекунам барои мулоим шуданаш. ина ана ҳамин гуна мешавад. ҳозир бо инҷа як 6 таи дигар зувола дорам. 2 кило орткати ана ҳамиқа тайёр мекунам. якчанд рӯз ба мова кифоя мешавад. ана ҳамин хел духтаро дар дохили пакет медозем. дай покажу. хамири мо тайёр барои 2 лист самбуса. ана ҳамин хел як пакет мерасад. ана духтаро дидед, ягон зарра намечаспад. вақте ки крахмалкати тунук мекунед, тамоман намечаспад. хамиркати кор кардан беҳад қулай мешавад. духтаро инҷа мурғ омода карда истодам. дар таги ҳамин фольга где-то 1 соат истод. акнун фольгае кушодам ва
бе фольга тақрибан ним соат меистад, то ки сурх шавад. духтаро, ана мурғи мо тайёр шуд. Як кумаша камтарак сӯзондам, духтаро, успеҳ накардам. ана михел мариновкаш беҳад болаззат мешавад. Сметана кати, як қошуқ сметана, як қошуқ майонез, соевый соус, баъд приправа. Пусть футбол. А потом можно... можно сделать... А теперь не это я соплю, а вот это. А тут надо делать. Нет, вот так вот. Да, сюда. Все, теперь скинь последний цвет. Дети еще не обедали? Уже все, мы все поели уже. духтаро, инҷо хӯроки шома омода кардам. Барои гарнир биринҷа ана ҳамин гуна тайёр мекунам. ҳоли ягон вақт тарзи омода карданама нишон медиҳам. Биринҷ дона дона мебиёд. Приправаи карри илова мекунам. Нишон медиҳам. ва ин бинед, биринҷ амихел рассипчатӣ мешавад. барои ана ҳамин зард, биринҷ зард мешавад, беҳад болаззат. оливковый масло кати, равғани оливковый кати аввал биринҷа бирён мекунам ва баъдан бошад приправаҳои илова карда, монанди ош дам кардагӣ бар ин дам мекунам. инҷа бошад ҷигар кати гуляш тайёр кардам. инҷа бошад ҷигара ана михел бирён мекунам. орди кукурузни кати, дар охир орди кукурузни, дар охир бошад орди кукурузни илова мекунам. Самую вторую вниз. Надо было, может, с первого начинать. Сейчас еще чуть-чуть вот это положи. Остальное наверх. Такой кринж был. Прям так кринжовый так было. Ржать начал. Кринжовый. И Хасан такой, хоть бы пятерка, хоть бы пятерка. Я только говорю, дебил, а ты зачем? духтаро, имрӯз аз ярмарка намин гулҳои харидорӣ кардам. ин сентябрина гуле ки сиреневый мешукуфад ку ана мо дорем дар агарот. ана ҳамон гуна фақат ранги сафед кати гулаш мешукуфад. ин бошад астра. ин бошад георгини, духтаро. ана ино георгини. ҳозир мекорем балонова. сентябрина ина, духтаро.
сиреневый сабсар мешавад. Ана сафедашам харидам. ҳозир мекорем, мебинем тобистони оянда чӣ хел мешукуфанд.